Лигаи чемпионҳо чӣ қадар ман туро дӯст медорам. Ростӣ ман туро барои ҳамин гуна бозиҳо дӯст медорам, барои чунин шомҳои зебо, барои чунин эҳсосот ки ба мо медиҳӣ. Ин бозиҳои шабона, ин ҳаяҷон, ин фишор то дақиқаҳои охир, барои ҳамин мо футболро тамошо мекунем ва албатта ки лаззат мебарем. Ассалому алайкум дӯстон. Дирӯз шумо бо ман то соати 2 шаб будед. Мо якҷоя бозиро тамошо кардем, якҷоя гап задем, баҳс кардем, фикрҳои худро гуфтем. Ин як шоми хуби футболӣ буд. Раҳмат ба ҳар касе ки ҳамроҳамон буд. Имрӯз бошад биёед оромона ва ҷиддӣ дар бораи он чизе гап занем ки дар ин бозӣ шуд. Ман одат надорам фақат ҳисоб ё номи голзанҳоро такрор кунам. Инро шумо худатон бе ман ҳам медонед. Ман дар бораи он чизе мегӯям ки дар дохили бозӣ буд. Чӣ дуруст шуд, чӣ хато шуд, дар кадом лаҳза ҳамаи чиз тағйир ёфт ва дар куҷо метавонист дигар хел шавад. Ман он ҷизъиётеро мегӯям ки баъзан ҳангоми тамошо на ҳамаи шумо мебинед. Пас ором нишинед, бо диққат гӯш кунед. мо оғоз мекунем. Бардорон, мо аз рекламаи букмекерӣ пурра даст кашидаем ва ҳоло танҳо чизеро тавсия медиҳем ки воқеан фоида дорад. Футбол ин танҳо бозӣ нест, ин тарзи зиндагӣ аст ки дар он саломатӣ ва қувваи организм ҷойи аввалро мегирад. Вале ҳамин қоида дар зиндагии ҳаррӯзаам кор мекунад. маҳз барои ҳамин мо қарор додем ки мағозаи худро кушоем. MG Bio бо маҳсулотҳои гиёҳӣ барои дастгирии саломатӣ. Ин маҳсулотҳо барои қавӣ кардани иммунитет, гирифтани вазн ва зиёд кардани албатта ки қувваи мардонагӣ пешбинӣ шудаанд. Доставка ба тамоми Россия анҷом дода мешавад. Агар хоҳед ба саломатии худ ғамхорӣ кунед, метавонед ба рақамҳои дар экран навишта шуда муроҷиат намоед. Ҳам Telegram аст ва ҳам WhatsApp. ҳеҷ кас ба онҳо бовар намекард. Росташро гӯям, ҳатто ман ҳам то охир бовар надоштам. Аммо Аталанта дар майдони худ Боруссия Дормундро бо ҳисоби 4-1 мағлуб кард. Ин танҳо як ғалабаи оддӣ набуд, ин камбеки воқеӣ буд бо ирода ва боварӣ. Аз тарафи Дормунд бошад боз ҳамон ҳолати шинос бародарон. Бозиро назорат мекунанд, дар бозии аввал имконият месозанд, аммо корро то охир намерасонанд. Баъд каме суст мешаванд, бовариро гум мекунанд ва бозӣ аз даст меравад. Як гол заданд дар бозии шабина ва баъд ҳамаи чиз вайрон шуд. Ин бори аввал нест. Дар марҳилаи гурӯҳӣ ҳам онҳо худ ба худ мушкилӣ эҷод карданд. Холҳоро дар ҷойҳое аз даст доданд ки метавонистанд оромона нигоҳ доранд. Метавонистанд беасабоният ба даври дигар бароянд, аммо худ вазри мушкилӣ карданд. Аммо ман аллакай солҳои зиёд чунин ҳис мекунам ки дар Дормунд мушкилии равонӣ аст, психологически. Бозингарони хуб доранд, имкониятҳо доранд, аммо вақте фишор зиёд мешавад ба онҳо, худашонро гум мекунанд. Пеш аз бозӣ мо дар Telegram бо ҳам ин бозиро тамошо мекардем ва ман гуфтам, агар Аталанта дар қисми аввал гол занад, Дормунд инро тоқат намекунад. Ман инро пешакӣ гуфтам ва ҳамин тавр ҳам шуд. Як гол хӯрдан, баъд дуюм. Лаҳзае буд ки фикр кардем шояд бармегарданд, аммо боз хатогиҳо сар шуданд. Аз 4 голе ки Аталанта зад, 3 гол аз хатои худи Дормунд буд. Ин дигар тасодуф нест, ин мушкилиест ки ҳар сол такрор мешавад. Гӯё даста ҳамеша ноором боз мекунад. Худи бозӣ хеле шавқовар буд. Бозии кушода ва пур аз лаҳзо. Аталанта метавонист боз ҳам бештар гол занад. Дормунд ҳам имконият дошт. Масалан, Гераси як имконияти хеле хуб дошт. Қариб назди дарвоза буд, аммо гол зада натавонист. Дигар лаҳзо ҳам буданд, аммо ин Лигаи чемпионҳост бародарон. Дар ин сатҳ ҳар як имконият муҳим аст. Бояд ором ва хунсардона бошӣ. Ҳар як имкониятро истифода барӣ. Зеро намедонӣ баъди як дақиқа чӣ мешавад дар майдон. Ман меҳнати Аталантаро қадр мекунам. Онҳо бо ирода ва бо боварӣ бозӣ карданд. Стадион пурра онҳоро дастгирӣ кард. Мухлисон бовар доштанд ва даста барои онҳо ин камбекро анҷом дод. Акнун Аталанта баъд аз соли 2021 боз ба даври яккашфинали Лигаи чемпионҳо баргашт. Барои Дормунд бошад, ин натиҷаи баъд аз зеро аз мавсими 2021-22 бори аввал аст ки ба ин марҳила намерасад. Барои чунин клуб ин қабул карданаш душвор аст. ҳоло Аталанта мунтазири қуръакашӣ мешавад. Метавонад бо Арсенал ё бо Бавария бозӣ кунад. Он вақт мебинем ки онҳо то куҷо омоданд. Аммо як чиз равшан аст бародарон. Аталанта ягона даста аз серия А шуд ки ба яккашфинал баромад. Интер ва Ювентус дар плей-офф хориҷ шуданд. Наполи бошад пештар аз мусобиқа дар группавой этап баромад. Аз ҳамаи дастаҳои бузург интизор буданд, аммо дар охир Аталанта муваффақ шуд. Барои ҳамин онҳо сазовори кафкубианд. Дар бораи Ювентус бошад, баъдан суҳбат мекунем, чун онҷо ҳам масъалаҳо зиёданд. Виктор Осимхен Галатасарайро наҷот дод. Агар он намебуд, ин даста дишаб аз мусобиқа мебаромад. Биёед росташро гап занем бародарон. Аз рӯи бозӣ Галатасарай сазовори чунин ғалаба набуд. Чӣ хел мешавад ки зиёда аз 100 дақиқа ту ба ҳамлагари асосии худ туби дуруст намедиҳӣ? Ин Лигаи чемпионҳост. Инҷо ҳар як лаҳза муҳим аст. Ҳамлагар медавад
кушода мешавад, мубориза мебарад, аммо ҳамдастҳо ӯро намеёбанд ва ҳамин як паси хуб додан аллаке ӯ гол зад ва бозиро ҳал кард. Галатасарай дар ин бозӣ хеле бахти калон дошт. Дар бисёр қисматҳо не, дар ҳамаи қисматҳо Ювентус беҳтар буд. Корти сурх як ҳолати баҳснок буд, аммо ҳатто дар 10 нафара Ювентус нашикаст ва инҷо бояд дар бораи онҳо махсус гап зад. Ин аст характер, ин аст иродаи қавӣ. Дар 10 нафара 3 гол задан, боз ҳамла кардан, имконият сохтан, ин кори осон нест. Барои ин дилу ҷасурати калон лозим аст бародарон. Баъд аз бохти 2-5 дар Истанбул бисёр дастаҳо аллакай роҳ афтода мешуданд, аммо Ювентус дар майдони худ баромада қариб ҳамаи чизро баргардон, қариб сенсатсия кардан, қариб Галатасарайро мағлуб кардан. Ин браво аст. мураббӣ тавонист дастаашро ҷамъ кунад ва ба онҳо боварӣ диҳад. Дар 10 нафарӣ бозӣ кардан дар чунин сатҳ хеле душвор аст. қувват зуд тамом мешавад, фишор зиёд мешавад, аммо онҳо то охир мубориза бурданд. ин як намоиши ҷиддӣ буд. Аммо дар ниҳоят Галатасарай аз рӯи натиҷаи 2 бозӣ ба пеш баромад ва боз ҳамаи чиз ба сифати як бозингар вобаста шуд. Осимхен то ин бозӣ 6 гол дошт, ҳоло 7 шуд. На ҳар як ҳамлагар метавонад дар як мавсим чунин нишондиҳанда дошта бошад. ҳатто вақте гол намезанад, ӯ ба ҳимоя мушкилӣ меорад. онҳоро маҷбур мекунад ки хато кунанд. мо дар бозии якум бар зидди Ювентус дар Истанбул ин корро дида будем. дирӯзам ӯ тоқат кард, давом мекард, интизор мешуд. зиёда аз 100 дақиқа тӯби хуб нагирифт. танҳо ҳамлагари сатҳи олӣ метавонад дар чунин ҳолат ором бимонад. як имконият гирифт ва онро истифода бурд. ҳамин аст фарқи бозингари калон. аммо агар Галатасарай ҳамин тавр бозӣ кунад ва аз ҳамлагари асосии худ дуруст истифода набарад, дар марҳилаи дигар хеле мушкилӣ мебинад. бар зидди дастҳои қавитар чунин бозӣ бахшида намешавад. дар охир Галатасарай ба даври дигар гузашт, аммо саволҳо зиёданд. ба Ювентус эҳтиром барои мубориза ва характери қавӣ, ба Осимхен эҳтиром барои сатҳи баланд. ӯ боз нишон дод ки метавонад дар лаҳзаи муҳим тақдири бозиро ҳал кунад. ПСЖ ва Монако 2-2 бозӣ карданд ва дар охир ПСЖ ба даври яккашмия Лигаи Чемпионҳо баромад. Аммо ростӣ ин бозӣ метавонист тамоман дигар хел анҷом ёбад. То хориҷ шудани Кулибали дар дақиқаи 58 ПСЖ бо ҳисоби 0-1 қафо буд. дар он вақт Монако хеле хуб бозӣ мекард. онҳо фаъол буданд, фишор меоварданд, ҳамлаҳои хуб месохтанд ва сазоворона гол заданд. ҳамаи чиз барои онҳо дуруст мерафт ва эҳсос мешуд ки сенсатсия мумкин аст. ва ҷолиб он аст ки ин ҳолат аллакай дар бозии аввал ҳам такрор шуда буд. дар майдони худ Монако хеле хуб оғоз кард, ҳатто 2-0 пеш баромад, аммо онҷо ҳам корти сурх бозиро вайрон кард. дирӯз боз ҳамон хато такрор шуд. ту хуб бозӣ мекунӣ, назорат дорӣ, дар пеш ҳастӣ ва ногаҳон 2 корти зард ва 1 сурх. даста 10 нафарӣ мемонад. бар зидди ПСЖ ин хеле хатарнок аст, чун онҳо аз чунин имкониятҳо албатта ки истифода бурда метавонанд. баъд аз хориҷшавӣ ҳамаи чиз зуд тағйир ёфт. пас аз зарбаи ҷаримавӣ Маркинос гол зад ва ҳисоб баробар шуд. баъд аз тақрибан 10 дақиқа боз як гол. ҳамин аст фарқи дастаи калон. онҳо метавонанд то як лаҳза бад бозӣ кунанд, аммо вақте имконият пайдо мешавад, онро аз даст намедиҳанд. аммо боз ҳам мегӯям, бозӣ метавонист дигар хел бошад бародарон. шумо ҳам дидед, Монако то хориҷ шудан дар ҳар дуи бозӣ хуб буд. онҳо тарс надоштанд, хуб ҳамла мекарданд ва ПСЖро ба мушкилӣ меандохтанд. вале вақте худат хатои ҷиддӣ мекунӣ, бозиро худат аз даст медиҳӣ. дар бораи довар ҳам бояд гуфт бародарон, корти дуюми зард ба Кулибали барои фол бар зидди Ҳакимӣ дода шуд. Ҳакимӣ хеле сахт афтод ва эҳсосот нишон дод. довар метавонист дар он лаҳза сабр кунад ва корти дуюмро надиҳад. корти аввал фаҳмо буд, аммо дуюм баҳснок буд, вале дод ва мо медонем ки барои корти зар вар бозиро намесанҷад. ҳамин тавр як қарор тамоми ҷараёни бозиро дигар кард. бисёр вақт чунин қарорҳо ба фоидаи дастҳои калон мешавад. агар ин ҳолат баръакс мешуд ва бозингари ПСЖ дар чунин вазъият мебуд, эҳтимол довар корти дуюмро намедод. ман 100% боварӣ дорам. ин дар футбол бисёр дида мешавад. бо вуҷуди ин Монако ҳам худ гунаҳкор аст, ҳам дар бозии аввал, ҳам дар бозии дуюм. бояд эҳтиёт мекардам. бар зидди чунин рақиб ту ҳақ надорӣ худро дар 10 нафара гузорӣ. ва агар марҳилаи гурӯҳиро ба ёд биёрем, агар онҳо дар охир бар Ювентус ғалаба мекарданд, метавонистанд бо ПСЖ неву бо дигар даста рақобат банданд. аммо он имкониятро ҳам худашон аз даст доданд. дар охир ПСЖ гузашт, аммо агар ба бозии онҳо нигоҳ кунем, онҳо мисли дастаи қавии бечуну чаро намоён нестанд. онҳо қаҳрамони Лигаи Чемпионҳоанд, аммо ҳоло бозии онҳо он қадар устувор нест. дар бисёр лаҳзаҳо мушкилӣ доранд. барои ҳамин ҳар як даста метавонад бар зидди чунин ПСЖ имконият пайдо кунад. акнун савол дар даври дигар
ки мешавад? Барселона ё Челси? Ҳарду метавонанд аз хатогии ПСЖ истифода баранд. Агар ПСЖ бозии худро беҳтар накунад, дар даври дигар ба мушкилоти ҷиддӣ рӯбарӯ мешавад. Винисиус Жуниор, ҳеҷ гоҳ рақсатро бас накун. Рақс кун дар рӯбарӯи онҳое ки туро ҳуштаг мекашанд. Бенфика ба Сантьяго Бернабеу омад ва хеле баланд Виниро ҳуштаг зад. Ҳама мешуниданд. Ӯ чӣ кард? ӯ асабонӣ нашуд, баҳс накард. Ӯ бо бозии худ ҷавоб дод, гол зад ва дар назди онҳо рақсид. Зебо, ором, бобоварӣ. Ман пештар ҳам гуфта будам, Винисиус ба ҳуштаг аҳамият намедиҳад. Инро мо чандин бор дида будем. Ӯ танҳо ба чизҳои ҷиддӣ вокуниш мекунад. Ӯ бозии худро идома дод, мухлисонро рӯҳбаланд кард ва ҷавобро дар майдон дод. Вақте дар бораи Винисиус дар Лигаи Чемпионҳо сухан мекунем, бародарон, мо дар бораи бозингари сатҳи баланд мегӯем. Зиёда аз 30 гол ва зиёда аз 30 паси голӣ дар ин мусобиқа. Дар тамоми таърих танҳо чанд нафар ба чунин рақам расиданд. Боз як бозии калон, боз як голи муҳим. Финал бошад, нимфинал бошад ё чорякфинал, ӯ ҳамеша ҳозир аст. ӯ рақами 7 Реал Мадридро бо ифтихор мепӯшад. Пеш аз ӯ ин рақамро Криштиану Роналдо дошт ва ҳоло Вини ин роҳро идома медиҳад. Ҳамин тавр ҳам шуд 2-1. Ман гуфта будам ки бозӣ осон намешавад. 15 дақиқаи аввал Бенфика беҳтар буд. Онҳо хуб оғоз карданд ва сазоворона гол заданд. Дар ҳимояи Реал хатогӣ шуд. Ман пештар ҳам гуфта будам, Асенсио вақтҳои охир зиёд хато мекунад. аммо фарқи дастаи калон дар он аст ки онҳо зуд ба худ меоянд. Реал қариб фавран ҳисобро баробар кард. Дар қисми дуюм оромтар бозӣ карданд ва голи дуюмро заданд. Дар қисми дуюм Реал бештар назорат кард. Онҳо тӯбро нигоҳ доштанд, бозиро идора карданд ва натиҷаи сазовор гирифтанд. Дар охир Реал Мадрид ба якашфинал гузашт. Винисиус ғолиб шуд, футбол ғолиб шуд ва фаромӯш накунем, Реал бидуни Килиан Мбаппе бозӣ кард, бидуни Родриго, бидуни ду ҳимоятгари асосӣ, бидуни Себальос ва бо вуҷуди ин пирӯз шуданд. Ин нишон медиҳад ки даста таҷриба ва характер дорад. Албатта як чизам ҳаст, баъзан Реал аз канорҳо осебпазир менамояд, ҳатто бо схемаи 4-4-2 баъзе вақтҳо ба рақиб озодӣ медиҳанд. Бенфика кӯшиш кард аз канорҳо ҳамла кунад ва баъзан муваффақ ҳам шуд, аммо Реал вазъро назорат кард. Арда Гулер дирӯз рӯзи таваллуд дошт. Ӯ ҳатто гол зад, аммо аз сабаби офсайд ҳисоб нашуд. Каме бахт ба рӯяш нахандид. Ӯ ҳам метавонист гол занад. Дар маҷмӯъ бозии хуб ва қавӣ. Реал Мадрид боз нишон дод ки дар марҳилаи плей-офф чӣ гуна бозӣ карданро медонад. Дар Лигаи Чемпионҳо онҳо ҳамеша худро бо боварӣ ҳис мекунанд ва дишаб инро боз як бори дигар исбот карданд. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. Хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.